Shams 95 эре барои ҳамон мухлисое ки ҳамин репа бисёри бад хоҳиш карданд. ин репи калеки бум Маша Қарабоӣ калеки бум духтари қишлоқӣ даст сарат монди тоқӣ ман интизорат мешум фуротаги шарокӣ хада ҳисор умичи мошин савор умичи ноз кунон умаҳа эй ҳама бачаҳоя девунаки қадад ниҳоли арча дар танет курти парча шаби туи яруседа дастгиру ман доирача калеки бум обзагӣ чойники чой дамкагӣ хашун баҳои дарда буру тошун тобдагӣ калеки бум обзагӣ чойники чой дамкагӣ хашун баҳои сарбода буру тошун тобдагӣ говота барам ба подавуни духтар ошиқ шиям тадуни надуни духтар ман хат кунаму ба шохи говат бандам хатои ман нахуни духтар агазаки сари диёд пулат ҳамон гурдекот оҳ било ошиқ шиям тамам ба ӯ теғи нигот гурги додош усулӣ шери додош усулӣ занакҷон оша пазед мезанем таги бинӣ рафти рафтанош афтодану хестанош мана кадом рӯз мекашад вай ба ӯ тарзи нигош калеки бум обзагӣ чойники чой дамкагӣ хашун баҳои дардар буру тошун тобдагӣ калеки бум обзагӣ чойники чой дамкагӣ хашун баҳои сарбода буру тошун тобдагӣ болои хиловеко мекардемо бозеко бузпои буд баҳуна аммо мақсад мучеко ёрат мешум хам пешат мерум хам агубгупи бум натарс ки якали бум хам калеки бум обзагӣ чойники чой дамкагӣ хашун баҳои дардар буру тошун тобдагӣ калеки бум обзагӣ чойники чой дамкагӣ хашун баҳои сарбода буру тошун тобдагӣ